ассалому алайкум бинандагони гиромӣ инъикоси муҳимтарин хабарҳои рӯзро аз шабака иттилоотии ҷаҳонамо манзуратон мегардонем 2 июн асосгузори сулҳуваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи ховалинги вилояти хатлон ташриф оварда нахуст бинои нави комиссарияти ҳарбии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд бинои хуштарҳу замонавии комиссорияти ҳарбии ноҳияи ховалинг аз таҳхона ва ду ошиёна иборат мебошад бсту июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи ховалинги вилояти хатлон ташриф оварда нахуст бинои нави комиссарияти ҳарбии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд бинои хуштарҳу замонавии комиссарияти ҳарбии ноҳияи ховалинг аз таҳхона ва ду ошёна иборат мебошад иншооти нав дар масоҳати дусадша метри мураббаъ бо тарҳу усули муосири меъморӣ ва мувофиқ ба меъёру талаботи ҳозиразамони низомӣ бунёд карда шудааст ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмонӣ дар бинои комиссарияти ҳарбии ноҳияи ховалинг моҳи марти соли дуҳазору бусе оғоз гардида иншооти нав در مهلت کوتاه و با صفت بلند ساخته به استفاده داده شد در رفت کارهای ساختمانی 25 نفر با جای کاری موسمی تامین گردیدند فرمایشگر انشاءات مذکور وزارت مدافعی جمهوری تاجیکستان بوده برای کار و خدمت افسران و عموما فعالیت همروزه هیئت شخصی شرایط مساعد کاری مهیا کرده شده است در داخل بینان نقطه های نوبداری فوری تالار برای دایر نمودن جمع و جلسه های گنوگون، حجره های کاری برای خزمتیان حربی و کرمندان و دیگر حجره های معیشی موجود بوده، این با تمام تجهیزات و دستگاه های ضروری مجهز گردانده شده است. حجره های کاری با تکنولوژی اینفارماسیونی، مبل و وسته های علاقه موثر، های و با دیگر تجهیزات و لوازمات ضروری تامین میباشد. در این شوات تالار برای برگزار نمودن مشغولیت های اومودگی سفربری، جمع ستادی ستاد منطقه مدوفیه حدودی، درس و تامینات گوناگون نظامی، تشکیل کمیسی دعوتی شهروندان و بحری دویر کردن دیگر چوربینی های نقشوی مسئولین مقامات وابسته ساحه پیش vinegar it has در صحنه کمیسریت حربی فورای زمانوی و برای نشست و قبول شهروندان صحبت کرده نو سخته شده است که با سیمای شهرک خوالینگ زیب و زینت بخشیده است. همزمان روح رو و اطراف انشاعت نظامی پر را منفرش کرده شده در قسمت داخلی بینای کمیسریت حربی میدان سفروی با منبر دو استگاه نگهداری افتماشینه ها و یک بینای معیشی نیز محیوم می باشد. ایلو و بر این در حدود بینای کمیسریت حربی در масоҳати 80 метри мураббаҳ гулу буттаҳо ва дигар растаниҳои ороишӣ шинонида шуда атрофи иншоот сабзу хорам гардидааст бояд тазаккур дод ки тайи солҳои соҳибистиқлолии мамлакат дар асоси сиёсати пешгирифтаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар заминаи беҳтар гардидани вазъи иҷтимоиву иқтисодӣ дар кишвар ба бунёду навсозии биноҳои маъмурии комиссариятҳои ҳарбӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ диққати аввалиндараҷа зоҳир гардида барои кор 2 июн асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷууиитоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ховалинг бинои хуштарҳу замонавии маркази ташхисию табобатӣ дар назди муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияро мавриди истифодабарӣ қарор доданд 20 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ховалинг бинои хуштарҳу замонавии маркази ташхисивю табобатӣ дар назди муассисаи ғайридавлатии таълимии коллеҷи тиббии ноҳияро мавриди истифодабарӣ қарор доданд маркази нави ташхисивю табобатӣ дар ошёнаи якуми бинои па ошёна ҷойгир буда ошёнаҳои болоӣ ҳамчун синфхонаҳои таълимӣ пешбинӣ шудааст иншооти соҳаи тандурустӣ дар заминаи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат аз ҷониби соҳибкори ватанӣ абдулло ҳасанов дар давоми ҳафт моҳ бо садҳу сифати баланд сохта шудааст маркази нави ташхисивю табобатӣ дорои д ҳуҷра аз ҷумла бемориҳои занона табобати дандон озмоишгоҳ асабшинос ҳуҷраи хатна физиотерапия ташхиси функсионалӣ безараргардонӣ ва гӯшаи гиёҳдармонӣ мебошад ҳайати омӯзгорони доимӣ 45 ва муваққатӣ бошад 22 нафарро ташкил медиҳанд ки ҳамаи онҳо дорои малакаи баланди касбӣ ҳастанд бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маркази ташхисивю табобатии ноҳияи ховалинг беш аз 80 нафар соҳиби ҷои кори доимӣ ва маоши хуб шуданд мутахассисон омодаан бо истифода аз технологияи навин бисёр намуди таҳлилҳоро гузаронанд ҳар як ҳуҷра ва нуқтаҳои хизматрасонии маркази ташхисивю табобатӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин буда дар он барои кормандон имкони хуби ташхису муолиҷаи беморон фароҳам аст таҷҳизоти маркази ташхисивю табобатӣ дар ноҳияи ховалин муосир буда аз хориҷи кишвар ворид гардидааст ба мизоҷон аз тарафи табибони баландихтисос ҳамшираҳои шафқат ва дигар мутахассисони дорои таҷрибаи баланд бо усули замонавӣ ҳашт намуди хизматрасонии тиббӣ пешкаш мегардад ҳамчунин дар марказ барои қабули беморон даҳ кати хоб мавҷуд мебошад ҳадаф аз таъсиси марказ дастрасӣ ба хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ ва гузаронидани машғулиятҳои донишҷӯён мебошад акнун аз хизматрасонии марказ ҳам сокинони ноҳия метавонанд васеъ истифода намоянд ва ҳам донишҷӯёни коллеҷ таҷрибаомӯзӣ кунанд президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва шароити фароҳамгардида дар маркази нави ташхисивю табобатӣ баҳои арзанда дода табибонро ба истифодаи маҳорату малакаи касбӣ баҳри ҳифзи солимии аҳолӣ ва тарбияи мутахассисони баландихтисос роҳнамоӣ карданд аз ошонаи дуюм то ошонаи панҷуми бино ҳжд симхонаи таълимӣ 4 حجره کاری آموزگاران 8 تالار لکسیونی 1 تالار مجلسی با 175 جای نشست موجود است که همه آنها با میز و کرسی و دیگر تجهیزات صحوی تامین می باشند در عموم در بنای نو بنیاد جهت به تحصیل فرا گرفتن 1400 نفر دانشجو از طرف صاحب کاری وطنی شرایط بهترین فراهم آورده شده است بنا همچنین دارای سیمخانه کامپیوتری طبی ریاضی گومانیتری و تخصصی است ҳар яки онҳо бо видеопроектор тахтаҳои электронӣ ва компютер муҷаҳҳаз мебошанд симфонаи компютерии муассиса ба шабакаи интернет пайваст карда шудааст бо истифода аз чунин шароит мутахассисони кори фармасевтӣ мумодоягӣ ҳамширагӣ ва дандонсозӣ омода карда мешаванд ҳамаи ҳуҷраҳои маркази ташхисивю табобатӣ бо шабакаи мустақили гармидиҳӣ пайваст буда он тариқи ангиштсанг ва қувваи барқ фаъолият менамояд хушбахтона имрӯзҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат дар баробари мукаммал гардонидани шароити хизматрасониҳо дар муассисаҳои давлатии тандурустӣ ҳамзамон таваҷҷӯҳи соҳибкорон ба ин самт бештар мегардад ёдовар мешавем ки дар ноҳияи ховалин имрӯз члҳафт муассисаи тиббӣ аз ҷумла як беморхонаи марказӣ се беморхонаи минтақавӣ як маркази саломатӣ бист маркази саломатии деҳот ва сенздаҳ бунгои тиббӣ фаъолият мекунад бсту июн асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг бинои осорхонаи таърихи кишваршиносиро ба истифода доданд иншооти нав дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати муваффақи фарҳангдӯстонаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни с5солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сохта шуда аз ду ошёна иборат аст бстуи июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг бинои осорхонаи таърихии кишваршиносиро ба истифода доданд иншооти нав дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати муваффақи фарҳангдӯстонаи президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни спсолагии истиқлоли давлатии ҷумҳуии тоҷикистон сохта шуда аз ду ошёна иборат аст осорхона шуъбаҳои асри санг асри биринҷ асро شهری شهر مونک باستانی و دیگر دوره های تاریخی را در برگرفته گرفته تاریخ و تمدن قدیمه اوموزنده ملت تاجیک باشد در روشونه یکمی بینا گوشه اثر های تاریخی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با نام ما بازیافتای زیافت های جمع کارمندان و گروه کاری باستان شناسی اکادمی ملی علم های تاجیکستان تشکیل گردیده آثار تاریخی و فرهنگی از حیات گذشته تمام حدود ناحیه خوالنگ در قبت دویم این شاد نمایش گذاشته شده است. ҳар як гӯшаи осорхона вобаста ба таъриху тамаддуни миллати тоҷик дорои бозёфт ва ёдгориҳое мебошад ки ҳар бинандаро бо гузаштаи пурифтихори ниёгони тоҷик ошно месозанд дар осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳияи ховалинг зиёда аз чор ҳазор нигораи бозгӯкунандаи тамоми давраҳои таърихӣ аз ҷумла ду ҳазор осори заргарӣ кӯлолгарӣ оҳангарӣ мисгарӣ шишапораҳо сафолоти гуногуни рӯзғордорӣ зарфҳо бозиёфтҳои асбобҳои сангӣ ва дигар ёдгориҳо аз шаҳри мунки бостонӣ ҷамъоварӣ гардидааст ёдгориҳои осорхона марбут ба асри санг асри биринҷ асрҳои миёна давраи пеш ва баъди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд آثارخانه تاریخی و کشورشناسی ناحیه خوالنگ در سمت تربیه نسل نورس و جوان در روحیه وطن و خودشناسی احترام و ارج گذاشتن به تاریخ و تمدن پرغناوت ملت تاجک و شناخت شخصیت های تاریخی خلقمان مساعدت میکند زیرا در گوشه های آثارخانه یادگاری و بازیافت ها از دوره های گوناگون تاریخ ملت تاجک از جمله هخامنشیان سلفکی ها کوشانیان، ساسانیان و سامانیان موجود است. در ضمن شناسایی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان اطلاع داده شد امروز ها بیش از ده نفر عنوانجوی داخلی و خارجی در این آثارخانه با کارهای علمی و تحقیقاتی مشغول می باشد. بینای آثارخانه با استفاده از عنصرهای خاص ملی و تاریخی با اقدام ساکنان و صاحبکاران محلی بنیاد یافته تصویرهای تاریخی آن از صاحب تمدن، صاحب کسب، صاحب تخصص و هنرمند بودن ملت تاجیک در иншоот дар масоҳати чч метри мураббаъ бунёд гардида бо мавриди истифода қарор гирифтани он ҳафт нафар бо ҷои кор таъмин шуд ноҳияи ховалинг дорои табиати зебои нотакрор ёдгориҳои зиёди таърихӣ طبیعی و فرهنگی بوده توجه سیاحان داخلی و خارجی و دانشمندان علم گوناگون جهان را به خود جلب کرده است در همین زمینه تنها سال گذشته و نیمه اول سال 2023 آلمان وطنی با تاریخ شناسان و آلمان ساحه های جغرافیا و باستان شناسی از 11 دولت جهان در حدود ناحیه دائر به آموزش قبت های خاک و دوره های قدیمه تاریخی کارهای علمی و تحقیقاتی و جستجوی انجام داده با دستاوردهای نظر رس نائل گردیدند تاکید کردن به مورد است که در زمان استقلالیت دولتی در زمینه توجه خاص پیشوای ملت محترم امام علی رحمان شماره انشاءات تاریخی و فرهنگی در تمام شهر نویه های مملکت زیاد گردید که این اقدام فرهنگ دوستانه با بلند شدن سطح معرفت نوکی و تندوستی و خودشناسی شهروندان مساعدت میکند در نویه خوالین امروزها 4 اصارخانه فعالیت دارد و برابر ساکنان محلی اما از آنها سایهان زیادی داخلی و خارجی بازدید میکنند و با تاریخ و تمدن و فرهنگ غنی و پر 2 июн дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон коргоҳҳои мевахушккунӣ ва қанодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оби ховалингро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода аз намоиши маҳсулот ва техникаи кишоварзӣ дидан карданд бистуми июн дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон коргоҳои мевахушккунӣ ва қанодии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оби ховалингро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода аз намоиши маҳсулот ва техникаи кишоварзӣ дидан карданд нахуст сарвари давлат бо фаъолияти коргоҳи мевахушккунӣ шинос шуда ба сифати маҳсулоти ниҳоии он баҳои баланд доданд аснои боздид иттилоъ дода шуд ки корхонаи мевахушккунӣ ба хотири коркарди маҳсулоти кишоварзии худӣ ва мутобиқ ба талаботҳо басту банд намудани чунин маҳсулот бунёд гардида барои рушд додани бахши агросаноатӣ дар минтақа мусоидат хоҳад кард коргоҳи навтаъсис имконият дорад ки тамоми намуди меваҳоро коркарду хушк намуда дар доираи талаботи байналмилалӣ басту банд намояд محصولات نیوی آن با تمغه میوه های خوالینگ آماده گشته به با بازارها پیشنیاد کرده می شود اطلاع داده شد که در یک شبانه روز کارخانه مذکور قدرت دارد که تا 4 تن محصولات را کار و برای فروش آماده سازد در کارخانه کارکرد و خشکونی سیب آلو زردالو توت گلاس نوک و دیگر نامگوی میوه را اندازی گردیده همچنین با در نظر داشت طلبات میزا جان کارگاه مذکور امکانیت دارد که گوشت را هم خوش کرده به خویشمندان پیشنیاد نماید در کارگاه میوه خوشکنی میوه های خوالینگ خطهای موثری استحصالی نصب شده صفت بلندی محصول خورد نیایی را تامین می نمایند همچنین بست و بند میوه های خوش کرده نیز در داخل کارگاه با نمو و شکل زیبا و بزرگی راه کرده است که با این وسیله صادرات آن هم قله و هم موافق طلبات می باشد در نوبت اول محصولات میوه های در بازارهای داخلی به با فروش برآورده شده من بعد امکانیت است که صادرات آن با دیگر دولت نیز راه کرده شود زیرا استحصال در این کارگاه با تمامی طلبات های جهانی راه اندازی شده خریداران نیز در بازارهای خارجی کشور با میوه های اعلی خیلی زیاده است فعلا کارگاه مذکور میوه را برای کار کردن از خوجگی های دهقانی حدود نویا و منطقه کلاب دسترس می نماید. پس از بروور گردیدن با خود جمعیت که در آنها در اختان سیب، نوک، چورمخص و زردولو شنونده شده است ایتیاجات کارگاه از همین ایساب کنه کرده شود. در کرخونه ایمه و خوشکنی میوه های خوالنگ 20 نفر از ساکنان محلی سایب جای کار دایمه و معاشی خوب گردیدند. زمین بازدید پریزیدنت جمهوری توجکستان محترم امومالی رحمان دستور دادن که در هر یک شهر و نویای ویلویک یک کدر چونین کرگو ساخته با استفاده داده شود. همچنین پریزیدنت جمهوری توجکستان محترم امومالی رحمان کرگوی قنادی را مورد بحر برداری قرار دادن که در آن برای تمین اولی استحصال مسئلات الاسفت و خوش تم براه شده است. اطلاع داده شد که کرگوی مسکور این زمان استحصال نزدیک به سی نمگوی مسئلات را راه اندازی نموده است که آن برای خریداران منطقه کلوب و ساکنان نویاهوی ولایت مختاری کویستان بدخشان پیشنیاد کرده ддар корхонаи мазкур хатои муосири истеҳсолӣ насб гардида он имконият дорад ки дар як шабонарӯз беш аз панҷ тона ордро кор кард ва навъҳои гуногуни маҳсулоти қаннодӣ истеҳсол намояд пас аз курсҳои бозомӯзӣ дар корхонаи мазкур бист нафар ки қисми бештарашонро занон ташкил медиҳанд бо ҷойи кор таъмин гардиданд ва дар маҷмӯ дар ин ду корхонаи навтаъсис чил нафар аз сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор гардиданд пас аз чанд соли бекорои соҳиби ҷои кор ва маоши куб таъмин гаштаем ба монанди ман чандин духтарону занони ноҳия ҷойи кор таъмин шудаасд کارگاه قنادی با میزوجان مسئولیت بالانسیفات نوهای گونگونی کلچا قندها شیرینیها با تمام لذت مخصوص و مسئولیت نونی پیشنیاد آد و همچنین این امکانیت دارد که فرمایش میزوجان را نیز قبول نماید زمین بازدید و شناسایی سرور دولت محترم امام علی رحمان با صفت مسئولیت کارخانه های مذکور به های بلند داده اقدام جمعیت را در راه وسیع سازی استصالات شایسته تحسین خواندند باید قید کرد که کارگاه های مذکور از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود آب خوالینگ بنیاد گردیده با افتتاح این دو انشاد شماره کارخانه های جمعیت در نویا به 6 عدد رسید کارگاه های صنعتی جمعیت به استحصال آب های تشنه شکن قنادی مکرون میوه خشک بند و بستی اصل و گیاه های شفا بخش مشغول بودند نقش در تامین بازار های و منطقه با این نامگوی مسلط نظر است میباشد در سن کارخانه نو پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان از نمایش مسروت و تکنیک کشاورزی دیدن نمودند در این تدبیر اساسا اصل بند و بست گردیده در جمعیت دارای مسروت مدود آب خوالنگ نوهای گوناگونی میوگی از باغ های حدود نویا و مسروت دونگی به نمایش گذاشته شد ایتیلا داده شد که این زمان جمعیت موفق زوق و خواهش میزاجان بند و بستی اصل را رو راه رو اندازی نموده است و مسئولات نیایی خود را به بازارهای عدود جمهوری به فروش میبرارد. کارخانه اختیار دارد که تا تو 3 تون اصل را با شکل نمود زیبا کار کرد و بند و بست نموده در ظرفهای غنج و ششان گون و نیادی نماید. در مجموع اقلیم نوای خولینگ برای پرورش زنبوری اصل موفق و مناسی بوده در سال 2022 در همه شکل های خوجگی در نویه 74 از در 5 تونه اصلی علا صفت استحصال گرده است. فعلا در سرمایه خوالینگ 4362 آیله زنبوری اصل پروریش کرده می شود تاکید گردید که این زمان در حدود نویه خوالینگ ویلیت خطلان در مساحت 3291 گکتر باغ بنیاد گردید است که 2084 گکتر یون حسیل دینده می باشد سال گذشته از باغوی حسیل دینده نویه 5820 تونه نوهای گنوگونی میوه جمع وری گردید که این طبق دورنما این نشان داد تا به 8600 تونه باید رسانیده شود همچنین به خطیر روش دادن بخش باغ و تاک پروری در نویه خوالینگ در مساحت 8 در زمین با های اینتنسیو نیز بنیاد گردیده است زمینی بازی از نمایش همچنین اطلاع داده شد که در حدود نهایت دسترسی به تکنیک کشاورزی با طرز چشمرس بهتر گردیده امروز در زمین های کرم نمودهای گوناگونی تراکتور تکنیک نرم کننده بین قطارها یا دکای تراکتوری کلتی واتر هو کمباین های قلادر و دارو پوشک های ترکتوری و ده ها عدد دیگر نمگوی تجهیزات و تکنیکای سواوی مشغول کار می باشد از جمله در تمام شکل های و اهالی نویای خوالینگ 261 عدد ترکتر 24 کمباین قلادر و 114 عدد یدک برای ترکتر чорто дастгоҳи махсуси картошкаканӣ ва ғайраҳо дар хизмати деҳқонону хоҷагиҳои кишоварзӣ қарор дорад президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои боздид ва суҳбатҳои самимӣ бо деҳқонон кишоварзонро вазифадор карданд ки ҳосили киштзорҳоро беталафу саривақт ҷамъоварӣ намуда истифодаи самараноки ҳар порча заминро дар ҳудуди ноҳия роҳандозӣ намоянд дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳуии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо лоиҳаи истироҳатгоҳи тобистона барои кӯдакон ва наврасони ятим шинос гардида барои бунёди иншооти мазкур ба масъулин дастуру супоришҳоӣ муфид доданд در ادامه سفر کاری در نویای خوالینگ اساسگذاری صلح و وعدت ملی پیشوای ملت پریزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان با لایحه استراتیژی تابستانه برای کودکان و نوراسان یتیم شناس گردیده برای بنیاد انشاءات مذکور به مسئولین دستور و سفارش های مفید دادند ضمن معرفی ابراز گردید که انشاءات مذکور برای فراغت و استراحت موسمی 200 نفر کودک و نوراس یتیم پیش بینی گردیده است این شوت مذکور در یکی از موضع های خوشبود و هوای نویه خوالینگ بنیاد یفته از سه اوشونه ای خواهد بود که در آن 23 اتاق جای داده می شود جای خواب دختران در علاهیدگی و از پسران در علاهیدگی بنیاد خواهد گشت همچنین طبق نقشه در استراحتگاه مذکور صنف خانه های آموزش کسب و هنر دختران و پسران تشکیل گردیده در ادامه استراحت کودکان و نورسان با مشغولیت کسب آموزی فرا گرفته می شوند درس های آموزشی ملکه رسامی نیز در صنف های علاهیدای مجهز گزارانده می شود همچنین در نظر است که در داخل استراحتگاه مذکور تالار تماشای سینما تالار برای گزارندن چوره فرهنگی آشخانه برای استراحت کنندگان بنیاد گردیده روراوهای بر و زیبونی ساخته به استفاده داده شود اسنای معرفی طرح مذکور ابراز گردید که در داخل بنا همچنین بونگای تیبی اتاق مرا بیان حجره خوراک تقسیم کنی جای داده می شود و همچنین استراحت کنندگان می از فعالیت کتابخانه بر نیز هنگام استراحت استفاده برند نمای بیرونه این شد نیز با دیزاین زیبا و زمانوی بنیاد گردیده در سن استراحتگاه حوض برای آبوزی صحبت زیبا و زمانوی میدان خرد ورزش و یک میدان زمانوی برای بازی فوتبال جای داده دا می شود استیرادگاه تابستانه برای کودکان و نورسان یتیم در دایره دستور سپارش های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان از جانب صاحب کار رحمدین کریموف بنیاد کردمه می شود و طبق نقشه کارهای ساختمانی آن تا تجلیل 35 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان به انجام رسانیده می شود بنیاد این شاتی مذکور امکانیت می که کودکان و نورسان یتیم تحصیل خود را در شرایط مساعد و موافق پشت سر نموده در این برابر به آموزش کسب و هنر در اینجا جلب گردند ضمن шиносои бо лоиҳа пешвои муаззами миллат чунин иқдоми соҳибкорро намунаи ибрат ва қобили дастгирӣ хонда барои фароҳамсозии шароити мусоид ба кӯдакону наврасони ятим дар ин истироҳатгоҳ ба масъулин маслиҳатҳои муфид доданд 20ту июн асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳуриитоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар заминҳои корами муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи саидаҳмад карими ноҳияи ховалинг бо нашъунамои картошка шинос шуданд масоҳати кишти картошка се гектарро ташкил медиҳад нашъунамои ниҳоли зироати нави гала ба иқлими минтақа мутобиқ ва хуб мебошад бисту июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар заминҳои корами муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи саидаҳмад карими ноҳияи ховалинг бо нашъунамои картошка шинос шуданд масоҳати кишти картошка се гектарро ташкил медиҳад нашъунамои ниҳоли зироат ки навъи гала буда ба иқлими минтақа мутобиқ аст хуб мебошад сабзиши хуби картошка аз меҳнати пайваста ва риоя гардидани талабот зимни кишту парвариш дарак медиҳад аз рӯи ҳисоби пешакии мутахассисони соҳа ҳосили интизорӣ аз майдони картошказор 400-450 сентнерро ташкил хоҳад дод ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки соли равон аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи саидаҳмад карими ноҳияи ховалинг якҷо бо аҳолӣ дар майдони сенздаҳ гектар картошка кишт карда шудааст картошкаро дар ин майдон даҳаи аввали моҳи май кишт намуданд ва аллакай ду маротиба коркарди байни қаторҳо гузаронида бо назардошти талабот ва меъёри муайяншуда бо нуриҳои минералӣ таъмин карданд айни замон зироат дар ҳолати гулкунӣ қарор дорад ва гуфта мешавад ки ҳосилро аввали моҳи август яъне пас аз навад рӯзи кишт ҷамъоварӣ менамоянд дар баробари картошка ин ҷо ҳамчунин дар масоҳати сифр аз садс0 гектар помидор бодиринг ва дигар намуди сабзавот кишт карда шудааст нашъунамои сабзавот низ дар ин майдон хуб мебошад ноҳияи ховалинг иқлим ва обу ҳавои мусоид барои машғул шудан ба кишоварзиро дорад дар сурати дуруст ба роҳ мондани агротехникаи кишт ва парвариши зироат имкон фароҳам меояд ки ҳосили дилхоҳ ба даст оварда шавад пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон истифодаи самараноку оқилонаи ҳар ваҷаб заминро муҳим шуморида таъкид доштанд ки сокинон бо зиёд намудани майдони картошка метавонанд зиндагии шоҳиста дошта бошанд зеро картошка барои аҳолӣ маҳсулоти ниёзи аввал маҳсуб ёфта дар бозор талабгори зиёд дорад бо истифода аз иқлим ва обу ҳавои мусоид кишоварзони ноҳия соли равон ин навъи зироатро дар масоҳати чрсад гектар кишт намуданд дар ҳамин минтақа соли гузашта кормандони хоҷагии ҷангали ноҳия дар майдони панҷ гектар беда кишт карда соли равон аллакай як маротиба дарав намуданд иттилоъ дода шуд ки дар назди муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи саидаҳмад карими ноҳияи ховалинг хоҷагии ёрирасон ташкил карда шудааст ва дар он яксаду ҳафтоду панҷ сар чорвои майда парвариш меёбад ҳамасола барои нигоҳубини чорво аз ҳудуди хоҷагӣ ки заминҳои он яксаду ҳафт ҳазору ҳафтсаду ҳаштоду панҷ гектар мебошад дусаду ҳаштод тонна хӯроки чорво аз ҷумла яксаду бист тонна беда ҷамъоварӣ карда мешавад пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон фаъолияти кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи саидаҳмад каримро шоистаи таҳсин ва намунаи ибрат ҳисобида ба кишоварзон ҷиҳати дарки масъулият дар вақти кишт парвариш ва ҷамъоварии ҳосили зироати кишоварзӣ маслиҳатҳои муфид доданд дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоиши асал дида намуда дар семинар машварати занбури асалпарварони кишвар иштирок ва суханронӣ карданд дар намоиши мазкур бҳ гӯша таъсис дода шуда занбурпарварони ҷумҳурӣ маҳсулоти асалӣ аз ҷумла муми занбури асал гарди гул ширеши занбур ширимо дар занбур ва навъҳои зиёди асалро муаррифӣ намуданд дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи ховалинг асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоиши асал дидан намуда дар семинармашварати занбурпарварони кишвар иштирок ва суханронӣ кардан дар намоиши мазкур 2 гӯша таъсис дода шуда занбурпарварони ҷумҳурӣ маҳсулоти асал аз ҷумла муми занбури асал гарди гул ширеши занбур шири модарзанбур ва навъҳои зиёди асалро муаррифӣ намуданд пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо занбурпарварон олимону мутахассисони соҳа суҳбати самимӣ ороста аз самараи меҳнат ва натиҷаи фаъолияти назарраси онҳо изҳори қаноатмандӣ карданд дар намоиш зиёда аз ҳафтод тона асал ки аз ҷониби занбурпарварони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон вилоятҳои суғду хатлон шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва корхонаи воҳиди давлатии занбурпарварии асали тоҷикистони вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон бо шаклу андозаҳои гуногун бастабандӣ гардидааст пешниҳод карда шуд тибқи иттилои масъулон ба ҳолати к июни соли дуазору бистсе дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳури дусад шастусе ҳазору ҳафтсад се оилаи занбури асал дар вилояти бадахшон ҳсн2 оила дар вилояти суғд 7н оила дар вилояти хатлон ч6 оила ва дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 7 оила парвариш меёбад ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта8 оила зиёд мебошад дар ин давра истеҳсоли асали моли 3 тоннаро дар бар мегирад ки ин миқдор асал танҳо дар чанде аз ноҳияҳои вилояти хатон истесолшудааст ва акнун бо фарорасии мавсим дар дигар минтақаҳои мамлакат ҷамъоварии асал шурӯъ мегардад ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки дар ҷумҳурӣ зиёда аз да ҳазор занбури асалпарвар фаъолият дошта дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ҳамасола ба ҳисоби миёна чоруни ҳазор тонна асал истеҳсол карда мешавад ки маҳсулноки аз ҳар оилаи занбур то ҳд килоро дар бар мегирад мавриди зикр аст ки бо мақсади рушди соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурӣ бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барномаҳои давлатии соҳавӣ аз ҷумла барномаи барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 206 201 барномаи рушди минбаъдаи соҳаи занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 201 2016 ва барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳо 208-2022 таҳия ва амалӣ карда шуданд ки дар самти ривоҷ додани замбури асалпарварӣ дар мамлакат такони тоза бахшиданд барои ба шуғли доимӣ фаро гирифтани сокинон дар минтақаҳо баландбардоштани сатҳи некуаҳолӣ ва бо ин васила таъмини устувории соҳаҳои иқтисоди миллӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи маҷмӯавии рушди соҳаи чорводорӣ паррандапарварӣ моҳипарварӣ ва занбури асалпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 таҳия гардида дар марҳилаи амалишавӣ қарор дорад дар доираи амалишавии барномаи мазкур аз ҳисоби буҷети давлатӣ ба корхонаи воҳиди давлатии замбурпарварии асали тоҷикистон 5200 сомонӣ ҷудо карда шудааст ки 29 оила замбури асал бо ҳамаи таҷҳизот доруворӣ ва хӯрока харидорӣ гардида ба занбури асалпарварони инфиродии мамлакат тақсим карда шудааст дар баробари ин аз хориҷи кишвар барои беҳтар намудани зоти замбури асали дар ҳудуди мамлакат парваришёбанда ҳашсад адад модарзанбури бордор кардашудаи зотҳои карпатӣ ва карникӣ ворид гардида дар оянда аз ҳамин ҳисоб зиёда аз да ҳазор оилаи занбури асал хушзод карда мешавад аз модарзанбурони ворид гардида шас адади он ба занбурпарварони ноҳияи ховалинг дастрас карда шудааст дар асоси дастури роҳбари давлат бо дар назардошти зиёд будани талабот ба маҳсулоти асал дар ҷумҳурӣ тӯли чанд соли охир аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ панҷ корхонаи коркард ва банду басти асал таъсис ёфта фаъолияти назаррас доранд ки яке аз онҳо дар ноҳияи ховалинг мебошад бояд гуфт ки ноҳияи ховалинг табиати бою рангин дошта дар баландкӯҳҳои ин минтақа гулу гиёҳои зиёди шифобахш мерӯяд ва маҳз ҳамин имкониятҳои табиӣ барои занбури асалпарварӣ ва рушди соҳа хеле мувофиқ мебошад аз ин рӯ ҳамасола оилаҳои занбури асал дар ноҳия зиёд карда шуда маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ба даст оварда мешавад занбурпарварони ноҳия асали ҷамъовардаи худро ба бозорҳои истеъмолии дохил ва хориҷи мамлакат пешниҳод менамоянд натиҷа ҳамин аст ки соли дуҳазору бистуду дар ноҳияи ховалинг дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ аз чор ҳазорусесад пано ҳафт оилаи занбур ҳафтоду чорд панҷ тонна асал ҷамъоварӣ карда шудааст ҳоло дар ноҳия беш аз сад панҷо нафар занбури асалпарвара ва дар умум ч62 оилаи занбур мавҷуд аст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои афзоиш додани теъдоди оилаҳои занбури асал ва боз ҳам бештар руш додани ин соҳаи сердаромад ба занбурпарварони ҷумҳурӣ маслиҳату тавсияҳои судманд доданд бинандаҳои гиромӣ бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои бади ошно мекунем бомо бошед